хонаи фурӯшӣ дар 9 километр тарафи Сесоти Қоҳдӯстони азиз маҳаллаи Ховарон бо барқ ва об таъмин мебошад. ҳавлӣ иборат аз 3 сотиқ замин, бинои 2 ошёнага, тагаш ба пурраги тақхона мебошад. 6 дар хона дорад. масоҳати умумияш 375 метри квадратӣ. ҳавлӣ бе таъмир аст, аммо айни замон таъмираш идома дорад. дӯстони азиз, дар охири навор нишон медиҳем чӣ гуна фасадашро зебо карда ба харидор месупоранд. бениҳоят ҳавлиро зебо карда месупоранд. дӯстони азиз, дар назди ҳавлӣ бошад мактаб, боғчаи кӯдакона ва масҷид аст. мағозаҳоям ҳастанд. дӯстони азиз, ин тақхонааш мебошад. бениҳоят тақхонаи калон дорад. таги бино ба пурраги ҳамаш тақхона кардагӣ ва ҳавлия тамошобинони гиромӣ ман ҳамин гуна холӣ намесупоранд. трезаҳоша қатъи дараш мечаспонанд. фасади берунша ба пурраги таъмир карда баъд аз он ба харидорҳо месупоранд. дӯстони азиз, нархи ҳавлӣ бошад 1 миллион 700 ҳазор сомонӣ, қариб 160 ҳазор доллар. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. дар ин нарх, дӯстони азиз, ин ҳавлиро ба пуррагӣ аз берун таъмир карда, таъмири зебо карда ба шумо месупоранд. дӯстони азиз, ҳозир камтар пас мо суратҳои лоиҳаи ҳавлиро нишон медиҳем, ки чӣ гуна дар оянда мешавад бениҳоят зебо карда ба шумо месупоранд. ин бошад мансарди бино. наворе ки дидем, дӯстони азиз, каме навори кӯҳнатар мебошад. ҳозир ҳавлиро ман ҳамин гуна аллакай таъмир кардагиам. дӯстони азиз, ва лоиҳааш бошад ман ҳамин гуна. бинед чӣ қадар дар оянда ҳавлӣ зебо мешавад. фасадаш бениҳоят зебо аст. барои ҳамин марҳамат, дӯстони азиз. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ занг зада пурсон шавед. нархи ҳавлӣ барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. занг зада маслиҳат кунед.